آلهه‌ای که ما و شما را تولید می‌سازد این مادر است. ینگه مرحبا، مبارک باشه تخت و بخت شادی و شادکامی. از نام بختاور جان برای شما میگم که آچه دستانی تو دایم به دعا، آچه آژنگ رخت حرف خدا، زیر این چرخ فلک هیچ گهی نشویم کاش ما از همین گناه آچه ها جدا. آچه قربان تویم، نیمه جان تویم، آچه ای آچه جان گرد دامان تویم، آچه دامان تو یک پاره بهار، آچه چشمان تو یک خانه شرار. التجا میکنم ای وای خدا سایه غم به سر انم گناه آچه نیار. آچه قربان تویم، نیمه جان تویم، آچه جان گرد دامان تویم. یک قرصک به خاطر آچه جانا میزنیم. بیا در شام وصال جگربندش یک چند سخن از زبان شیرین مادر میشنویم. مرحبا. ассалому алайкум меҳмонони аз дуру наздик омада. бовар кунед гӯё ки ма дар шаби хобам дидеста бошам боварим намеояд. ин қадар меҳру муҳаббат, ин қадар садоқат, ин қадар бовар кунед ман намедонам дигар чӣ хел миннатдорӣ кунам. ҳазорон раҳмати аллоҳ ба ҳамаи шумо хешу таборо, хоҳарони азизи ма, ҷиянакҳои меҳрубони ма ки ташкил кардин ами тӯи писари мара. мо тӯли чандин сола ки дар Россия зиндагӣ мекунем. бачааки калонма ма имрӯз хел хостум ки дар байни ами хештаборо маъракаша гузаронам худаш дар Россияй. ма боварӣ надоштам ки ҷиянои ма, хоҳарои ма, хештаборои ма ин қамара наз мебинанд, ин қадр ҳурмат мекунанд, ин қадар дастгирӣ мекунанд, ташкил мекунанд. сари ма дар осмони ҳафтум расидагӣ. ҳазор раҳмат. ва гуфтаниам ки худованди мутаол ҳамаи ами бачаакора, ҳамаи духтарора ба ҳамин рӯз расонад. мисли мавори бачаакошона хонадор кунанд, агар хонадор кардагӣ набошанд то ба ҳол духтаракошона хонадор кунанд. худоҷон доимо дар хонадони ҳар як мусалмон, ҳар як тоҷики мо хеле шодиву нишод боша. бадтарин рӯзи ҳамаи мо шумо инам хеле рӯз боша. худоҷон ба ҳамаи орзуҳотон расед. ҳазорон бор миннатдорам худоҷон бачааки маро хушбахт кунад. қатъи келини меҳрубонам бисёр ҳама миннатдорам ай ҳамаи шумо. худованд ҳеҷ каса ғаму дарда нишон нада. ҳазорон бор раҳмат ба шумо ҳам. ҳазор раҳмат, миннатдорам ай шумо. хуш омадин ҳаматон. саломат бача. қарсак